дар фасли сармо нигоҳ доштани маҳсулот дар сардхонаҳо аз сифати он вобастагӣ калон дорад. олимони соҳа тавсия медиҳанд, ки маҳсулоти хуб пухтарасида барои нигоҳдории тӯлонӣ мувофиқи мақсад аст. ёрии амалӣ расонидан ба деҳқонон бахусус ба онҳое, ки бо боғдорию токпарварӣ аз ҷумла боғи себ машғуланд, саривақтӣ дониста мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар вилояти Суғд зиёд шудани боғҳои интенсивӣ ва супер интенсивии мевагиҳои тухмакдор ба монанди себ имконият фароҳам меоварад, ки маҳсулоти хушсифатӣ аз ҷиҳати табиӣ тоза рӯёнда шавад. мутахассисон бо усулҳои хоси агротехникӣ парвариши меваро дар боғҳои интенсивӣ ба роҳ монда корҳои бисёрро ба анҷом расониданд. дар вилоят ассоатсияи истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон арзи ҳастӣ дорад, ки дар он олимони соҳа фаъолият мебаранд ва ба деҳқонон маслиҳатҳои саривақтӣ медиҳанд. айни замон марҳилаи ҷамъоварии ҳосили пухтарасида ҷараён дошта, маслиҳати мутахассисони соҳа саривақтӣ мебошад. маслан муҳлати оптималии пухтарасидани себ, бахусус себҳое, ки ранги сурх доранд ва сурхи баланданд, фаро расидааст. аз ин рӯ олимон тарзи дуруст интихоб ва нигаҳдории онро тавсия медиҳанд. барои зиёд кардани муҳлати нигаҳдорӣ ва афзун намудани потенсиали содиротии маҳсулот аз усулҳои пешрафтаи интихоби маҳсулот ба таври лозимӣ истифода карда мешавад. дар ташхисҳои махсус мутахассисон муоина намуда, ҳамаи таҳлилҳоро гузаронида тавсияҳои худро медиҳанд. намояндагони ассоатсияи истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дорои ҳамаи ташхисгоҳи сайёр буда, дар лаҳзаҳои лозимӣ ба деҳқонон кӯмак мерасонанд. Мобайнаш мебурим бо як корди тест. این بردن برای با مقصد همین که ما معاین میکنیم که گرده همین تخمی سیب انا بینتون ناو سیاچه شده است، حجم اساسیش خاکستری جگری بلند ایستاده است. یعنی این یکمین نشانه آن است که سیب و همین شب روزبه برای غنوچین، برای نگهداری طولانی آماده است. چنانکه که олимон тавсия медиҳанд, агар себ хом ҷамъоварӣ карда шавад, аллакай шароити нигаҳдориаш на он қадар тӯлонӣ мешавад. раванди биохимиявӣ, ки дар яхдонҳо ба вуҷуд меояд, бар зидди ё зарари сифати себ таъсир мерасонад. сифати себи нигоҳдошта паст мешавад. дар шароити боғ, дар саҳро тавсия дода мешавад, ки дар 2-3 рӯз як маротиба дар фасли тирамоҳ, вақте ки себ ранг меоварад, усулҳои оддӣ пухтарасидани онро муайян намудан ба манфиати кор дониста мешавад. ин гуна ташхисгоҳро боғдорони ноҳияи Шаҳристон, Деваштишт, Истаравшан ва шаҳрҳои Исфарию Панҷаке низ гузаронда метавонанд. ташхиси маҳсулот имконияти нигаҳдории тӯлонӣ барои сифатнокии он мусоидат менамояд.